Шом бахайр, бинандаи азиз. Бо пешниҳоди нашри навбатии барномаи «Тавзеҳ» имкон дорем, ки аз як муваффақияти варзишгарони тоҷик барои шумо ҳарф бизанем. Ёдовар мешавем, ки аз 4 то 6 ноябр дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон мусобиқаҳои грандслами ҷудо баргузор гардид, ки дар он ҷо 12 варзишгари тоҷик ҳам нерӯсанҷӣ намуданд. Ёдовар мешавем, ки ин мусобиқа барои ҷудои меҳан мусобиқаи таърихӣ гардид, чаро ки Темур Раҳимов тавонист бори аввал ба хазинаи дастовардҳои варзиши кишвар нишони тиллои мусобиқаи грандсламро биёрад ва ҳамзамон Муллораҷаб Халифаев дар вазни 66 килограмм тавонист нишони нуқраи ин мусобиқоти бонуфузро ба даст биёрад. Ва мо имрӯз пиромуни ҳамин муваффақият ва дигар паҳлӯҳое, ки варзишгарони мо дар ин мусобиқа ширкат доштанд, ҳарф мезанем ва ба студия даъват намудем сармураббии мунтахаби ҷудои бонувони кишвар устод Носир Бозоров ва ҳамзамон ҳамкорамон Муродалӣ Тешаев, ки бевосита дар шарҳу тавзеҳи ин мусобиқа ширкат доштанд. Хуб, сароғоз шуморо хушомадед мегӯем ва ман мехостам нахуст суоли мо ҳамин бошад, ки ба ҷуз ин ду дастоварде, ки мо ба даст овардем, ҳам Темур, ҳам Муллораҷаб Халифаев, боз интизориҳои шумо аз кадом паҳлавонон буд, ки ҳамон чиз ҳосил нашуд? Пеш аз он ифтихор аз он мекунем, ки дар чунин мусобиқаи бонуфуз дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳайати пурра ширкат варзидам ва боиси боз хурсандӣ аст, ки дар як мусобиқаи бонуфуз дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби медали тилло ва нуқра гашт, ки ин дар таърихи варзиш бо ҳарфҳои зарин нависонда мешавад. Ва ногуфта намонад, ки дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи инкишоф ва мукаммал гардондани малакаву маҳорати худ барои ширкат дар мусобиқаҳои бонуфуз барои баланд бардоштани обрӯи миллатамон тайёр аст, қарор дорад. Рости гап, аз натиҷаҳову аз тамринҳое, ки ман медидам ва худро бовар мекунандам, ки ин нафарҳое, ки масалан соҳиби медал шуданд ва бисёртар тамринҳои Мирзораҷаб дар худи Муллораҷаб Халифаев дар кишвари Русия буд ва омодагӣ хеле хуб дошт ва ин нишонаи он буд, ки имрӯз сазовори медали нуқра гашт. Ва меҳнату ва заҳматҳои паҳлавони шинохтаи мо Темурҷонро мебинам, ки ӯ дар ҳар як тамринҳое, ки ман медидам, сидқан ва аз таҳти дил машқ мекард ва новобаста ба он ки як ҳарифи бо ӯ, ки доим қувваозмоӣ кунад ва қувваи худро бисанҷад, надорад, бо ҳамаи ин нигоҳ накарда, бо роҳбарии устодаш қувваҳои махсуси ҷисмонӣ ва суръати ҳаракатҳои ҷисмонӣ, ҳаракатҳои баланди суръатро ба худи шогирдаш меомӯхт. Дар асл, баъд аз қаҳрамони ҷаҳони гӯштини ҷудо, ки дар шаҳри Тошканд баргузор гардид, аллакай дуюмин грандслам аст, ки имрӯз дар ҷаҳони гӯштини ҷудо баргузор мегардад. Ва ба ҳар ҳоле ки ӯ шуморае ки паҳлавонони маъруфе, ки аз ҷаҳони гӯштини ҷудо ҳастанд, шумораи камашон ҳам бошанд, дар ин гранд ширкат варзанд, вале хушбахтона барои мо муяссар гардид, ки ба пояи тиллои расем. Хуб, ба ҷуз аз ду паҳлавоне, ки мо ном бурдем, ман фикр мекардам, ки дар зергурӯҳ ва ҳамчунин дар вазне, ки Комроншоҳи устопириён буд, бисёр имкониятҳои хуб буд. 100% рақибони пурқувват ҳам агар бигӯем набуданд, дар махсусан дар зергурӯҳе, ки Комроншоҳ гӯштин мегирифт. Вале мутаассифона ин мақсади мо, ин орзуи мо амалӣ нашуд ва Комроншоҳ дар давраҳои аввал шикаст хӯрд. Ҳамчунин Ҷаҳонгир Маҷидов, ки бо паҳлавони Венгрия гӯштид мегирифт, ин паҳлавони Венгрия дар вазни то 90 кило бештар пеш аз ин рақиби доимии Комроншоҳ буд ва ягона рақиби арзишманде, ки бар муқобили Комроншоҳ мубориза мебурд. Ва мо андешаи онро доштем, ки Маҷидов бар муқобили ӯ бисёр ҳунари шоиста нишон медиҳад, вале афсӯс, ки ин паҳлавони номдори Венгрия ин навбат ҳам бар муқобили Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам пирӯз шуд. Дар ҳамин вазнҳои поёнӣ, дар назар дорам 60, 66, мо ин ҷои пӯшидааш нест, бисёре вақт муваффақ нестем. Аммо ҳамин номуваффақиро дар қаҳрамонии ҷаҳони ҷавонон Эмомалӣ Нуралӣ барҳам зад. Аммо дар мусобиқоти грандслам, ба ҷуз ҳамон натиҷае, ки Шаҳбоз Саидаброру баъдан боз ба қайд гирифт, мо чандон муваффақ нестем. Дар ҳамин мусобиқа дар вазни 60 килограмм кишвари моро ҳам Муслимбек Каримов, ҳам Муҳаммад Маҳмадизода намояндагӣ мекарданд. Ҳар ду ҳам, масалан, дар даври аввал Муслимбек тавонист бо намояндаи Венесуэла, ки чандон Масалан, касбияти хуб надошт, рӯбарӯ шавад ва ин ҷо ҳам кори паҳлавони моро ҳамун боз огоҳӣ ҳал кард. Ин ҷо боз сари ҳамон мавзӯъ меоем, ки бар хотири оне ки паҳлавонони мо дар ҳамин хел мусобиқаҳои бонуфуз аз ҷиҳати шиду камтар, масалан, иштибоҳ кунанд, чӣ бояд кард, муаллим? Ин як чиз, саволе бояд ба миён биёяд, ки оё ҳамин варзишгароне, ки имрӯз дар атрофашон сухан меронем, ҷиҳати омодагишон дар кадом сатҳ аст? Бибинед, ки мувофиқи оинномаи низомномаҳои мактабҳои варзишӣ, ҳар як варзишгар на камаш аз 250 рӯз дар як сол бояд тамрин созад. 250 рӯз дар як сол бояд тамрин созад. Бибинед, ки мо ҳамин тамринҳое, ки барои ин варзишгарон имрӯз фақат барои чи, масалан, бохт ва барои чи, масалан, моро шод нагардон, як бор бибинем, ки онҳо дар кадом сатҳанд ва кадом як ё ду ҷамоати машқие, ки дар дохили кишвар мегузарад, он маънои онро надорад, ки ӯ дар сатҳи баланд омода аст. Барои ҳамин ман бисёр ман ифтихора мекунам, ки дар ҳар як вазн як, ду, се, қариб то чор варзишгари ниҳоят, масалан, истеъдодҳои баланд дорем, лекин анамо истеъдодҳоро бояд мо сайқал диҳем, тамрин бисозем, шароит муҳайё кунем ва ҷамоатҳои машқии таълимӣ дар худи дохили кишвар, масалан, бисёртар гузаронем. Бале, хуб, паҳлавони дигари мо дар ҳамин вазн, Муҳаммад Маҳмадизода, дар даври аввал намояндаи Украинаро шикаст дод, баъдан бо ҳамун Дилшодбек Баруфи узбекистонӣ рӯбарӯ шуд, ки дар он ҷо шикаст хӯрд. Саволам ин аст, ки мо дар чанд мусобиқаҳое, ки дар вазнҳои поёнӣ дар назар дорам, бо намояндагони Узбекистон рӯбарӯ мешавем, мо шикаст мехӯрем. Чаро? Гози гуфтем, ки мо фақат, масалан, бо паҳлавони узбек бой метиҳем. Ман фахр мекунам, ифтихор мекунам, ки имрӯз паҳлавони тоҷик чунин паҳлавоне, ки тамоми шароитҳо дошт, масалан, имкониятҳои молияву дигар дигар дошт, масалан, ғолиб омад. Яъне фарқият дар молият, дар маблағгузорӣ, дар шароити дар омодагӣ, шароит барои омодагӣ. Масалан, мо то имрӯз ягон маркази омодагии дастаҳои мунтахаб надорем. Бо ном дорем, лекин ӯ шароитҳое, ки, масалан, аз ҷиҳати хоб, масалан, тамоми, масалан, иншоотҳои варзишӣ ва тамоми чизҳое, ки дошта бошанд, дорем, лекин ба талаботи байналмилал мутобиқат намекунад. Муаллим, ман дар суханои муаллим як чиз гуфтанӣ ҳастам. Хубтар аз ман медонанд муаллим. Ҳозир чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон мегзарад, гӯё ки як мусобиқаи оддӣ аст. Чор нафар ҷамъ мешаванд, ҳамун чор нафари дигар мегиранд, ба қавли дигар ситораҳо намегиранд. Бале. Ана акнун, маълум, бибинед, ки ман солҳое дорам, ки Шералӣ Бозоров гӯштин мегирифт, Рустам Боқиев гӯштин мегирифт, Расул Боқиев гӯштин мегирифт, дигару дигар шогирдон. Парвиз Собиров. Парвиз Собиров. Маълим, бубинед, дар он вақт чӣ гуна рақобати пурзур буд. Тамоми мардум мухлисӣ мекарданд, ҳатто чӣ гуна рақобати солиме буд, ки мубориза, шароит мегӯем, шароити имрӯзаи мо аз он вақт хубтар буд, маълим. Дар толоре, ки Парвиз Собиров, Шераливу Рустам дигар машқ мекарданд, аз ин тараф барф мезад, дохил мешуд дар замистон. Маълим хуб медонад, 15 сол маълим сармураббӣ буд, нағз медонад. Ай тараф машқ мекарданд. Ҳоло бо вуҷуде ки мо мегӯем шароит, имрӯз паҳлавонони мо шароит дорад аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳатто барои дастовардҳояш қадар меҳрубонӣ мешавад, хонаву, масалан, ҳуҷраву маблағ. Вале бубинед, ки чемпионатҳои мо ранг намедонам чӣ гуна орому осуда, гӯё ки як чемпионати оддӣ аст, гузаштисад. Вале ӯ қадар муқобилият буд, ӯ қадар рақобати солим буд, ӯ қадар талош буд, ки як кас равад ба Осиё. Дар Осиё буд, масалан, Аслонқулов дар суперҷоме, ки имрӯз грандслам мегӯем, тилло дошт ҳамон вақто. Ҳамон вақто як ябора, маълим, дарё дорам, 2008 чанд кас дар бозиҳои олимпӣ сафарбар шуданд, маълим. 2000 Шералӣ ҳам буд, Неъматулло ҳам буд, Расулам буд, маълим. Имрӯз ҳамун рақобати солим нест. Роҳи таъиннамудаи Муллораҷаб Халифаев, ки ба тозагӣ ба тими миллии Тоҷикистон пайвастааст, аллакай натиҷаи арзандаро барои мову шумо ба қайд гирифт. Воқеан ҳам хеле роҳи душворро дар ин мусобиқа таъин намуд ва баъдан ба нишони ҳамон нуқра расид. Хуб, таваҷҷӯҳ мекунем, ки дар ҳамон роҳе, ки Муллораҷаб Халифаев таъин намуд, чӣ гуна буд. Дар марҳилаи аввал намояндаи Мексикаро шикаст дод, баъдан Венесуэла, паҳлавони Узбекистон, ки Тилолов, ки як натиҷаи арзанда ё ки як паҳлавони арзанда буд, баъдан намояндаи Сербияро, ҳамин хел ҳамин Бунчичро. Бовар кунед, ман ҳатто боварӣ надоштам, ки ҳамин Мулло Раҷаб Халифаев шикаст медиҳад ва баъдан рафт намояндаи муғулистон ва то финал омад. Хуб, ман инҷо мехостам нисбати ҳамун роҳе, ки Мулло Раҷаб таъин намуд, чӣ гуфтани ҳастед? Хуб, албатта, Мулло Раҷаб Халифаев паҳлавонест, ки мактаби Россияро гузаштааст, яъне ҷудои Россия ин паҳлавони моро ба пояи қаҳрамонии Россия расонд. Дар Аврупо ҳам медал дорад, аз Ҷоми Аврупо ҳам медал дорад ва ҳамчунин аз чандин мусобиқаҳои россиягӣ нишони тилло дорад. Халифаев паҳлавонест, ки ба куллӣ ба дуруст гуфтед, ки ба тозагӣ ба тими мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон пайваст ва дар Тоҷикистон ҳам натиҷаҳои хубе, ки дар гӯштини миллӣ дошт, дар гӯштини ҷудо дошт, дар ҳамин мусобиқаҳое, ки дошт, мо медидем Мулло Раҷабовро. Ва ин паҳлавон шоистаи таҳсин аст. Дар роҳи расидан ба қисмати финалӣ, дар қисмати финалӣ ҳам бар муқобили Денис Вериу бисёр олӣ баромад кард. Ҳатто ҳамин довар баъзан, ман бо Рамзи Шамиров ҳам мешудам, суҳбат мекардам, вақте ки шаҳр медодам, мегуфтам, ки доварон ҳам мегуфтам, на, довар хато намекунад, довар ҳам хато мекунад. Довароне ҳастанд, ки дидау дониста ҳатто як лаҳза, вале агар рақобатро қисмати финалиро шумо тамошо карда бошед, ҳамин лаҳзае, ки голден скор бояд сар шавад, моро шидо медиҳанд. Ҳамин лаҳзае, ки оё дар қоидаи гӯштини ҷудое, ки ҳамин лаҳзае, ки голден скор, ман бори аввал мебинам, ки ҳамин лаҳзаи голден скор сар шавад, моро пешаи голден скор нишон додан, шидо битиҳану хансо китиҳанд. Яъне чи аст? Имрӯз ҳам ҳастанд ҳамун доварое, ки баъзан ҳолатҳо хато мекунанд. Ман пеш аз ҳама ифтихор мекунам. Ҳозир чӣ хеле ки гуфтанд, ки масалан, тамринҳои худро дар Россия гузаронд, таҳкурсии ин варзишгар худи мактабҳои варзиши Тоҷикистон аст ва то ба давраи ҷавонӣ расиданаш дар тамоми мусобиқаҳои дохилии кишвар дастболо буд ва аллакай ӯро мавқеи худшо ҳамчун паҳлавон дар Тоҷикистон мустаҳкам карда буд ва барои сайқал бо шароитҳои зиндагӣ, барои сайқал додани маҳорати варзишиш дар он ҷо, масалан, ба Россия сафар кард. Масалан, дар он ҷо сафар карда, дар он ҷо мусобиқаҳо ширкат варзид ва натиҷаҳои хубам ба даст овард. Имрӯз мо ӯра моли асосии Тоҷикистон менамем, чунки барои заҳмату меҳнати он мураббиён, ки ира ба ин сатҳ расондан, мо бояд фаромӯш накунем. Биёд мегзарем ба вазни 73 килограмм, ки ду намоянда доштем: Абубакр Шеров ва Беҳрӯз Хоҷазода. Хуб, Абубакр Шеров, ки вазни худро тағйир дод, аз 66 ба 73 гузашт, чун дар ин ҷо дар рақобати аввалаш бо намояндаи мизбони ҳамин мусобиқа муваффақ нашуд. Оё барои Абубакр Шеров барвақт набуд иваз кардани вазн? Азбаски варзишгарҳо ҷавон ҳастанд, рӯз то рӯз, масалан, афзоиши бадан, масалан, вазн, қувва, дигару дигар пайдо мешавад, калон мешавад ва барои аз ҳамон вазна доштан бисёр мушкилӣ ҳам мекашид, барое ки аз як вазн ба дигар вазн гузаштан аз ҷиҳати қувваи ҷисмонӣ бо куллӣ фарқ мекунад. Ҳаракатҳову суръатҳо бошани, вақте ки вазн зиёд мешавад, суръат, он чизе ки ҳаракатҳои суръатнокие, ки дар вазни поёнтар мегирифт, дар вазни 60 мегирифт, як якбора иваз кардан хеле мушкил аст. Барои ҳар мураббӣ мебоист барои вазни 66, бибинем, барои вазни 66 аз 70, 71, масалан, вазна мепартоянд, дар вазни 66 мекунанд. Вақте ки вазна мекаша, бегоҳ мекаша ва саҳар мехӯрад, масалан, 3 кило, 3,5 кило мехӯрад, аллакай барқарор мешавад. Бибини, ай 70 поён, ай 70 фуромад 66. Ин вақте ки аз, масалан, аз 66 мегзарад, хеле ва хеле солҳои якуму дуюмда мушкил аст. Абубакр Шеров паҳлавонест, ки яку якбора вазни то 66 кило миёни паҳлавонони мо хуб баромад кард. Наима гуфтанд дар бораи интихоб кардани паҳлавонони беҳтарин, ва ӯ бисёр амалҳои хубе дорад, ки аксуламалҳо дорад. Ҳар вақте ки рақиб ҳуҷум мекард, баръакси ҳоли рақиб ҳуҷуми ӯро ба вазари мебурд, мерасонид. Махсусан муқобили паҳлавонони номдори мо дар гӯштинҳои милли ҳамин корро анҷом дод. Вале боз ҳаминро гуфтани ҳастем, ки миёни ҷавонон гӯштин гирифтан дигар асту миёни калонсолон баромад кардан дигар аст. Хуб, ин Шеров, ки тоза ба калонсолон пайвастааст, ҳоло бахшидан мумкин аст ӯро. Ба кадом хотире, ки вай бори аввал аст дар майдони калонсолон гӯштин мегирад. Чун муаллим хуб қайд карданд, аз рӯи устухон мегӯянд, дар он ҷо биологҳо ҳастанд, медонанд, яъне мустаҳкам нарасидааст ҳатто. Барои ҳам таҷриба ҳам камтар аст. Мухтасар дар бораи ҳунарнамоии Сомон Маҳмадбеков чанд ҷумла мегӯем, ки масалан дар даври дуюм бо Саид Муллоӣ рӯбарӯ шуд, ки албатта як рақобати арзанда ҳам ҳар ду ба намоиш гузоштанд ва дар ҳамон дақиқаҳои иловия голден скор шикаст хӯрд Сомон. Хуб, оиди ҳамин рақобати ду паҳлавон чӣ гуфтанӣ ҳастед? Як якбора ба вазни 81 гузаштан хеле ва хеле мушкил аст ва қувваозмоҳии паҳлавони Озарбойҷон, ки масалан дар қисми вохӯрӣ мо дидем, ки ба шикаст хӯрд, ино бахшидан дар кор аст, ки чунки яке аз паҳлавонҳои беҳтарини кишвар сайёра қатъи қувваозмоӣ кард ва қувваи ҷисмонии ин варзишгаре, ки бо Сомонҷон вай кард, дучанд зиёд аст ва ба ҳар кас ба ӯ сарбасар шудаам мушкилӣ дорад. Лекин бибин, ки то хеле масалан як якбора масалан мағлуб нагашт, тамоми малакаву маҳорату ва анаму истеъдоди худро истифода бурду ва баъд шикаст хӯрд. Инам барои мо як ифтихор аст. Хуб, дар вазни 100 килограмм мо ду намоянда доштем, Раҳматулло Мирзоев ва Анварзода Имомризо, ки онҳо дар марҳилаи аввал натавонистанд, ки муваффақ шаванд, умуман дар давраи аввал шикаст хӯрданд. Хуб, биёд дар интиҳо мегузарем ба ҳамон муваффақияте, ки Темур Раҳимов барои тамоми миллати тоҷик як хушҳолӣ ва як рӯҳияи болидаро ҳадия кард. Сароғоз биёд ба ҳамон роҳи тай намудаи Темур дар гурӯҳ таваҷҷӯҳ мекунем. Дар гурӯҳе, ки Темур Раҳимов ширкат дошт, масалан бубинед, кадом паҳлавон аст: аз Исроил, Озарбойҷон, кишвари Словения ва Гурҷистон. Бо вуҷуди ҳама ин, албатта, ин пирӯзӣ барои мо як хушбахтӣ аст, барои миллати тоҷик, ки махсусан дар рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Вале Мулло Раҷаб Халифаев ҳам қаҳрамонӣ нишон дод баробари Темур ва ҳам арзишманд аст барои баланд бардоштани шаъну шарафи кишвар. Вале бо ин грандслам ҳам бо бояд анҷом надиҳем, ҷанбаст накунем ва акнун дар пеш аст, мо нишон медиҳем, ки то куҷо мо шоистаи бозиҳои олимпием ё бозиҳои осиёем. Вақт нишон хоҳад дод ва умед бар он мебандем, ки паҳлавонони мо ҳамеша тиллоӣ бошанд. Маълим. Бовартона мекунам, ки дар ҳамин масалан мусобиқае, ки чӣ қадаре ки варзишгар иштирок кард, ман Темурро рақам як ҳисоб мекунам. Ман боз такрор мегӯям, ки он қувваозмоие, ки бо масалан паҳлавони узбек дар лаҳзаи дақиқаи аввал як доштани масалан хатарнокро ба даст овард, ки дар масалан гӯштини миллии онҳо, яъне камарбандӣ, аз ҳарду аз масалан аз камарбанд якдигар гирифтанд, инҷа маҳорат ва малакаи анами қувваи бузурги ҷисмонии анамин Темурҷон маълум гашт. Ва бибин, ки ман дар вақте ки ҳамун доштанро қапид, аллакай дили ман дар ларза буд, ки масалан ӯ масалан паҳлавонони узбек аксарияти натиҷаҳошон аз ҳамин доштан аст. Бибин, аз ҳамин ҳолате ки аз приём, ана бибин, нигаҳ кун, аз приёми дӯстдоштаи ин паҳлавони ҳарифаш раҳо ёфт. Ин барои ман шараф аст, ин барои ман муваффақият аст, чунки нигаҳ кун, бибин. Хеле воқеан ҳам хатарнок буд барои Темур. Бале, бисёр як дарҳол тавонист худро кунад. Яъне дар ҳамин ҷо бартарии Темур аз ҳариф дар бештар дар кадом, аз кадом ҷиҳат буд ба фикри шумо? Аз ҷиҳати чолокӣ ва қувваи ҷисмонӣ ва рӯҳан тайёр буд, рӯҳан як боварӣ. Ҳарос набуд. Ҳарос набуд, як боварӣ комил ба худ дошт, ки ман бояд ғалаба кунам. Шояд ин ҳамон як маротиба дар грандслами Анталия соли 2021 Алишер Юсуповро шикаст дода буд, як рӯҳия буд, ки ман аллакай метавонам, ки ин навбат ҳам муваффақ. Ин масалан қувваи асосӣ, ин як, медонӣ, инҷа чиз буд, як нанг, ҳисси миллӣ ира анамака қувваи илоҳӣ дод, ки масалан ғолиб барояд. Бале, ҳисси миллӣ дуруст аст. Мо умед дорем, ки ин ҳисси миллӣ дар бозиҳои олимпия ҳам дубора албатта бедор мешавад ва аз ҳама муҳим барои мо қаҳрамони ҷаҳон аст, бозиҳои олимпия аст. Хуб, саломат бошен. Умедворем, ки аз ин ба баъд боз паҳлавонони мо як натиҷаи арзандаро соҳиб мешаванд. Ёдвар мешавем, дӯстони азиз, ки ҳар муваффақияте, ки варзишгарони мо ба даст меоранд, аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон албатта ки беподош намемонад. Махсусан ҳамин ду нафаре, ки Ба кишвари мо, ба хазинаи дастовардҳои варзиши мо як нишонҳои арзандаро тӯҳфа карданд. Аз ҷониби шаҳрдории Душанбе албатта бо тӯҳфаҳои арзанда қадршиносӣ шуданд. Ин ҳам як рӯҳияи паҳлавононро бештар месозад. Ёдвар мешавем, ки мо пиромуни Грандслами Боку суҳбат кардем, ки дар меҳмонии мо мураббии шоистаи варзиши Тоҷикистон ва ҳамзамон сармураббии мунтахаби бонувони кишвар устод Носир Бозоров ва ҳамзамон ҳамкоромон Муродалӣ Тешаев, ки пайваста дар шарҳу тавзеҳи мусобиқаҳо ширкат меварзад. Бори дигар хуш омадед, саломат бошед. Хуб, бо омади пирӯзиҳои варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои бузург инҷо бо шумо хайрхуш мекунем.